салом алейкум духтарако. Пешаи оғози видео мехом шуморо як чиз гап бугум. Кадоме ки ҳолиам кор накарде се дафъа белик, ана шумо даҳози як духтарака тавсия метиҳам. номероша ҳамҷада менависам. И духтарак дар группаи Марияна Умарова кор мекунад. Беҳад нағз мефаҳмонанд кора. Барои ки бисёр духтарои дига мегӯянд пахосият моро группа дада байд мекунанд. рӯзи дуроз мон аҳволпурсӣ қати мегзара. Кора успетам намекунем. Барои ки группаҳои хеле интересниянд чақ. Не ки именно ҳами группае ки ёзем духтарака номероша мемонам. Фақат оиди кор гап мезананд, пешравии кор 100%. ҳай. Бисёр одамое ки қати ҳамиё кор кардагиянд, сразу директор шудагиянд, беҳад ойлукои нағз мегиранд. Барои ҳамин фурсата ай даст натиҳен, ҳатман ҳамин номерода бинависен, шумода мефаҳмонанд, тамоман дига хешморо ёд метиҳанд кора. Маблағи зиёдам барои ягон чихарӣ расход намекунем. тамошобинон салому алейкум. ирӯз чандум боша? имрӯз 6 сентябра ба қариби иди истиқлолият. ана мо саҳар қади хестам, озимон тарафи ЖД вокзал мерем ва мо вай шаҳр омадам. дар ин шаҳр комнатаи дига гирифтаем. инҷа як центра қиматтар. вай агар $60 боша, и ягон $15 қимат, $75. Инҷада чия? Магазини продуктовия. Наздикак усуда банкомат. кӯчаи кӯй бишава. Воз нишонтон метавонам ки инҷа хеле комнаташ. инҷа хаем либосо бисёри ҳами хонаҳо ҳамаш қариб ки вай медодианда пасуточин. барои ки занг мезани интернет мега брай таи коврик мисол калид ма биги ёки друи ящик калид ма биги медрой уже сразу ҳамхе даҳанами чи дараш парол интернета логинш навистаги ай маълум мешавад ки ё специально барои пасуточини додананда. хеле ки гуфтам нархи ин хона ба сомони 700 сомон, ба беларуски 175 беларуских рублей буд. ягон 2 рӯза ҳамқа мо иҷода истодем. ду хонаҳа буд. инаи комнатае ки мо хов рафтем қати дилафрӯз. хонаи хушруха ҷои центрда. иҷа ака минскай пойтахта, барои ҳамин иҷа қиматтара. не ки ҳамақа лампочка бисёр дар ин хона ки ҳам дар кухни ҳам дар вай беҳад бисёр ҳами барои оформления лампочкаҳо мондагӣ буданд. айҷа хай магазина мебинӣ. и боша ҳамо гостиная, ана хеле кухни ярки субсырх. бо ай пеш як бора субсырх буд. иҷа ранги студия будагда хе кухниш, иҷа ҷои телевизор тамошо куниш. чихеле ки буд ҳама хе истодагӣ буд. мо ин хона ин комнаташа вообще истифода набурдагем. ана фақат амо ҷои хоб да будем. хулоса дар ин хона мо 2 рӯз истодем. баъди вай калитора дар таи ҳамо коврик маҳкам кардем. дараво калитора мондем, рафтем бо дига шаҳр. баъзеҳо нависиянд апа хусусияш мо чихе хонаҳоро меёбем квартира с пасуточной. духтаро интернет гугл дар кадом шаҳрда бошед менависӣ пасуточна, мебоя занг мезанӣ ва хонаи дилхоҳда интихоб мекунӣ. қати дилафрӯз биромадем ях кадаем. мо либос навардавдем ки ана ки духтаро ма чемодан пимодан вообще ма як чемодани аз рюкзак доштам, ма нагирифтам. аммо вокзалда мондагимшон. боз мерем ай камера хранения мегиремшон, баъд мерем. شام
جایی پناه نداره این کوچه های خالی جایی پناه نداره این کوچه های خالی شمولی چون به شهر مردم حالی تبه ندارد این کوچه های خالی گرچی همه سرابیست سرشار ناسوابیست گرچی همه سرابیست سرشار ناسوابیست والله گناه ندارد این کوچه های خالی والله گناه تو پویزمون اومده نه اینجا اومده میگفت вели чаде хусуру касса воздушный шар اینجا دقیقی دیگه فرستادم داریم птичку на اینجا اومدیم اینجا نفسه یلена из Тимофона Симона нася я جوی حوالی для физика ты мешнёшься не точно намешнёшься мешнёшься намешнёшься ты не намешнёшься рафтем мехонем шнасеге зурон اینجا ноги می‌فهمیم که اینجا چیه птичку память члена Минского подпольного горкома КП, редактора першага номера газета. Во, подпольная газета меброварда. Короче, я академики газета меброварда. Хабарура баджои. И по поводу иди хай. Иди на хали. Ва, мама хали джудаю. Айры хотя там шоу рафтистан. Конечно, не ресторан, а куда-то туда. تمام زمینا ما در اینجا قرار داریم وقتی زمین همین لیلی نه دیلفت میگه اوچا بیا دروغ نگو میگم چرا میگه اوشم گفتم دی کیم کی بود گفتم که ایستویکای لیلی نه ماستویکای لیلی نه مشناسم در لوبایجو وای просто нависанда بود وای دیگه با مامورا وای вообще Тургенев не оставляем и точно لیلی نه точно лелим подписчиков меган неоча мастойка ира как нана мешносам ҳами афчхати даҳам давлати дунё das китоб бозира мебинем так исход кунала теш одамон сада мегзара Ленин, поверьте мне.